ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ҳаводорони барномаҳои фарҳангию сайёҳии телевизиони Душанбе. Ин нашри навбатии барномаи сайр аст, ки тақдими шумо мегардад ва барномаи навбатии худро мо аз маркази вилояти Хатлон, шаҳри бостонии Бохтар оғоз мекунем. бинандагони азиз, мо ба як сарзамине омадем, ки бо меҳмоннавозиаш, бо ёдгориҳои таърихиаш, бо ҳунарҳои мардумиаш машҳур аст. Инак ҳамроҳ меравем ба сайри Хатлон замин. бохтар сеюмин шаҳри калонтарин аз рӯи шумораи аҳолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буда, маркази маъмурии вилояти Хатлон, бузургтарин ва гармтарин минтақаи кишвар ба ҳисоб меравад. имрӯз биноҳои нави баландошона тадриҷан ҷойи меъмории асри гузаштаро мегиранд. аввалин иншооти асосӣ дар шаҳр пайдо гардиданд мактабҳо ва беморхонаҳо мебошанд, пас аз он ки ба ин маҳал мақоми шаҳр дода шуд. соли 2018 шаҳр ба Бохтар тағйири ном кард ва ба он аҳамияти таърихияш баргардонида шуд. номи Бохтар бо номи юнонии қадим алоқаманд аст, ки давлати бостоние буд ва дар ҳамин сарзаминҳо ҷойгир шуда буд. инҷо маркази байналмилалии рушд ва инноватсияи Хатлон аст, ҷое ки оянда аллакай оғоз шудааст. ва ин ҳам бошад ҳамсӯҳбати ғайриоддӣ. мо роботест, ки нишон медиҳад технология то куҷо пешрафтааст. пештар роботҳоро танҳо дар филмҳо медидем. имрӯз бошад онҳо ба зиндагии воқеи мо наздиктар мешаванд ва ҳатто дар оянда ёварони инсон низ хоҳанд гашт. чӣ гуфтание ки дар оянда ровиёни барномаи сайр мешаванд? албатта. марказ дар доираи эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ва қабул гардидани қадномаи таърихии Тоҷикистон оид ба зеҳни сунъӣ дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ба таври замонавӣ сохта шуда, ҳуҷраҳои хизматрасонии он бо таҷҳизоти муосири сохти ширкатҳои бо нуфузи ҷаҳонӣ таъмин мебошад. марказ имкониятҳои ташкили форумҳо ва конфронсҳо, баргузории чорабиниҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба иқтисод, сиёсат, фарҳанг ва илм, маркази омӯзиш ва бозомӯзии ҷиҳати тайёр кардани мутахассисон ва такмили ихтисос дар ҳама соҳаҳо, инноватсия ва зеҳни сунъӣ, ташкили лабораторияҳо ва курсҳо барои омӯзиши зеҳни сунъӣ, рақамикунонӣ ва технологияҳои муосир, ҳамкории байналмилалӣ, ҷалби сармоягузорон, ширкатҳои хориҷӣ ва муассисаҳои илмии тадқиқотӣ, муаррифии имкониятҳои вилояти Хатлон, нишон додани иқтидори кишоварзӣ, саноатӣ ва сайёҳии вилоятро доро мебошад. маркази байналмилалии рушд ва инноватсияи Хатлон аз ду толор инноватсия ва зеҳни сунъӣ ва толори кишоварзӣ ва экспорт иборат буда, дар он гӯшаҳои зеҳни сунъӣ дар амал инноватсияи Хатлон, зеҳни сунъӣ ва кишоварзӣ, зеҳни сунъӣ ва таълим, фотозона, гӯшаи маҳсулоти асосӣ, экспорт ва бозорҳо, инноватсия дар кишоварзӣ, дастархони Хатлон ва фотозонаи аграрӣ мавҷуд мебошанд. театр дар гоҳи муқаддас мактаби маърифат ва оинаи зиндагии ҷомеа мебошад. театри вилоятии мусиқии мазҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов яке аз ҷойҳои фарҳангӣ ва маърифатие мебошад, ки дар шаҳри Бохтар ҷойгир аст. бинои театр соли 2016 ифтитоҳ гардид ва то имрӯз шумораи зиёди намоишномаҳоро пешниҳоди тамошобинон гардониданд ва айни замон бошад, бинандагони гиромӣ, мову шумо якҷоя бо нақшофарии ҳунармандони театр аз наздик ошно мешавем.
бинои хуштарҳу замонавии театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи ато муҳаммадҷонов барои 800 нафар тамошобин бунёд шуда моҳи августи соли 2016 мавриди истифода қарор гирифтааст. дар театр беш аз 20 утоқи корӣ аз ҷумла ҷойи машқу тамрини ҳунармандон, ороиши чеҳра, ҳуҷраи нигаҳдории либосҳои саҳнавӣ, ошхона ва ҷойи барои истироҳати ҳунарпешаҳои театр бунёд гардидааст, ки ҳама бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии соҳа таъмин карда шудаанд. ба сохтумон ба кор омадам. Шумо чӣ? Ман ба командировка. Аз куҷо? Аз Москав. О, аз Москав буед? имрӯзҳо ҳунармандони театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи ато муҳаммадҷонови шаҳри бохтар дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон нақшачорабиниҳои хешро ба тартиб дода, рӯи ин нақшачорабиниҳо бо таҳияи намоишномаҳои миллӣ ва ҷаҳонӣ кори худро ба роҳ мондааст ва дар соли 2026 ҳунармандони мо аллакай ду намоишномаи театриро рӯи саҳна монданд, ки ин ҳам бошад намоишномаи тафтишгар аз рӯи асари муҳаммад ғоиб дар таҳияи саркоргардони театр Қурбон Муҳаммад Шукрзода ва намоишномаи Метрампаш аз рӯи асари яке аз драматургони машҳури рус Александр Вампилов дар таҳияи коргардон Кароматло Сафаров. дар баробари таҳияи асарҳои театрӣ имрӯз ҳунармандони мо дар тамоми чорабиниҳои сиёсию фарҳангии шаҳрӣ, вилоятии ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ фаъолона ширкат мебарзанд ва гурӯҳи ҳунармандони театри мо ҳар субҳ аз оғози корашон аз машқҳои овоз, машқҳои ҳаракат дар саҳна ва баъдан тамрини намоишномаҳо ҳама рӯза пайваста, яъне ки фаъолият рафта истодааст ва аз паи эҷод ҳастанд ва ташаббуси ҳунармандони мо ҳамин аст, ки дар соли 2026 ҳама рӯза ҳар ҳафта, яъне ки рӯзҳои ҷумъа мо намоишномаҳоро ҳар як намоишномаҳо, яъне ки ҳар ҳафта намоишномаҳои рангини хешро пешкаши дӯстдорони театр мегардонем ба таври ройгон ва имрӯз метавонанд тамошобинони мо озодона ба театр биёянд ва аз намоишномаҳои мо дидан кунанд. ҳар як ҳунарманди театр таҷассумгари фарҳанги волои миллӣ ва арзишҳои умумибашарӣ мебошад, то тавонанд дар алоҳидагӣ ҳамчун тимсоли ибрат ба насли ҷавон таъсири нек расонанд. ҳангоме ки мо ба театр ворид гардидем, ҳунармандон машғули тамрин буданд ва порчаҳо аз намоишномаҳои таҳия намудаашонро машқ мекарданд. дар идомаи барнома мо гурӯҳи эҷодӣ ба ноҳияи Данғара омадем. Диёри дорои табиати зебо, заминҳои ҳосилхез ва мардуми меҳнатдӯст. Ноҳияи Данғара дар ҷануби кишвар ҷойгир буда, бо табиати дилкаш, иқлими гарму офтобӣ ва заминҳои ҳосилхези худ шӯҳрат дорад. ин диёр аз қадимулайём макони зиндагии мардуми меҳнатдӯст буда, имрӯз низ бо рушди босуръати иқтисодиву иҷтимоӣ таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ба худ ҷалб мекунад. 23 октябри соли 2025 бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Данғараи ноҳияи Данғара муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бинои муассисаи таълимӣ, ки аз 4 ошона иборат аст, барои таҳсили 3420 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳраки Данғараи ноҳияи Данғара осорхонаи пешвои миллат таъсис дода шудааст. Осорхона бо тарҳи муосир оро ёфта, дар он зиёда 100 экспонат аз зиндагию корномаи пешвои миллат аз овони мактабӣ то давраи давлатдории сарвари давлат ҳикоят мекунад. ҳадаф аз таъсиси осорхона пеш аз ҳама тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва дар сатҳи хуб муаррифӣ намудани воқеияти зиндагию корнома ва ҷонбозию фидокориҳои пешвои миллат ба насли наврас мебошад. Осорхона дорои мудирият аст, ки метавонад ба хонандагону меҳмонон оид ба аҳамияти осорхона маълумоти дақиқ диҳад.
бинандагони азиз, осорхона бо тарҳи муосир оро ёфта дар он зиёда аз 100 нигора аз ҳаёт ва фаъолияти пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон аз давраи мактабӣ то давраи роҳбарии давлат ба маърази тамошо гузошта шудааст. бале, ва тавре ки мо мушоҳида мекунем дар ин ҷо асосан 5 давраи фаъолияти пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ба намоиш гузошта шудааст. ин ҳам шурӯъ мешавад аз айёми мактабӣ, давраи донишҷӯӣ, давраи аскарӣ, давраи роҳбарӣ дар хуҷагӣ ва албатта ки давраи давлатдории пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ки воқеан ҳам корномаҳои пешвои миллатро баҳри рушду суботи кишвар бозгӯӣ мекунад. дар идома мо таҳиягарони барнома ба гимназияи ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара, яке аз муассисаҳои бонуфузи таълимии кишвар омадем. Гимназия асосан барои таълиму тарбияи хонандагони болоёқат ва соҳиб истеъдод фаъолият менамояд. дар гимназияи ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара синфхонае мавҷуд аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон солҳои таҳсил дар ин ҷо дарс хондаанд. ин синфхона ҳамчун рамзи тарихии муассиса нигоҳдорӣ шуда, мизу лавозимоти марбут ба давраи таҳсили пешвои миллат дар он ҳифз гардидаанд. бори дигар давраи мактабхони худро низ ба ёд овардам. бинандагони азиз, мо дар синфхонае қарор дорем ки барои ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аҳамияти хоса дорад. зеро маҳз дар ҳамин ҷо солҳои наврасии худро пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон сипарӣ намуданд ва аз устодон сабақи илму маърифат омӯхтанд. дар баробари синфхонае ки муҳтарам Эмомалираҳмон дар он таҳсил намуданд, дар гимназия осорхонаи махсус низ мавҷуд аст. дар ин осорхона марҳилаҳои гуногуни ҳаёт ва фаъолияти сиёсию давлатии пешвои миллат тавассути аксҳо, ҳуҷҷатҳои таърихӣ, китобҳо ва дигар нигораҳо инъикос ёфтаанд. осорхона ҳамчун маркази тарбияи ватандӯстӣ хизмат намуда, дар он корномаҳои сарвари давлат ва саҳми онҳо дар таҳкими сулҳу ваҳдат, рушди иқтисодӣ ва пешрафти Тоҷикистон ба намоиш гузошта шудаанд. ин макон барои баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва худшиносии хонандагон нақши муҳим мебозад. яке аз бошукӯҳтарин марказҳои фарҳангӣ дар ноҳия ин қасри фарҳанги ноҳияи Данғара мебошад. иншооти мазкур бо унсурҳои меъмории миллӣ ва тарҳи зебои худ ба ҳусни ноҳия зебогии дигар зам намудааст. дар дохили қаср китобхона, синфхонаҳои омӯзишӣ, маҳфилҳои ҳунарӣ фаъолият мекунанд ки барои рушди истеъдодҳои наврасону ҷавонон мусоидат менамоянд. бинои қасри фарҳанг дар ноҳияи Данғара соли 2019 ифтитоҳ гардидааст. қасри фарҳанги ноҳия аз зумраи иншооти ҷашнии истиқлолият буда, аз тарафи устоҳои ҳунарманду мӯъҷизаофари тоҷик дар як мавзеи дилфиреби ноҳия бо тарҳи хеле нодир бунёд шудааст. дар ошёнаи якум ҳуҷраи маъмурият ошхонаи хурд барои 20 нафар, толори ақди никоҳ, толори тамошобинон бо 700 ҷои нишаст ва 2 адад ҳуҷраи машқи рақосон мавҷуд аст. иншооти мазкур аз 3 ошёна ва таҳхона иборат мебошад. валиҷон, воқеан ҳам қаср гуфтани ин ҷо бесабаб намудааст. бубин, дар воқеъ як қаср аст. ҳашаматро бубин, зебогиро бубин. бале, тавре ки мушоҳида мекунем ин ҷо ҳар як нақшу нигоре ки гузошта шудааст кори дастӣ аст, ҳамин гуна не? дар қасри фарҳанги ноҳияи Данғара осорхонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шудааст.
дар баробари ороишоти намои дарунӣ ва берунӣ ба масъалаи ободонӣ ва кабудизоркунии муҳити атрофи иншоот аҳамияти махсус дода шудааст. Масоҳати 12230 метри мураббаъ майдони атрофи қаср кабудизор карда шуда, дар саҳни ҳавлӣ 413 адад дарахтони гуногун шинонида шудааст. шабонгаҳ низ намои ин мавзеъ ба ноҳия зебогии дигар зам мекунад. бунёди шаршара ва фаввора ба атрофи иншоот ҳусни тозае зам кардааст ва он акнун ба ҷои хеле дилфиреби сайругашти мардум табдил ёфтааст. ноҳияи данғара яке аз марказҳои муҳими кишоварзии кишвар ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо мардум асосан ба парвариши зироатҳои гуногун аз ҷумла ғалла, сабзавот, пахта ва мева машғуланд. ин ноҳия дар солҳои охир ба як минтақаи рушдёбанда табдил ёфтааст. сохтмони роҳҳои замонавӣ, муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншооти иҷтимоӣ нишон медиҳанд, ки ин диёр ба сӯи ояндаи боз ҳам рушд ёфта қадам мегузорад. دوستان عزیز یادآور میشم که این برنامه فرهنگی و سیاحی سیر است که طریق تلویزیون دوشنبه منظورتان میگردد و سیاحت ما در ولایت ختلان ادامه دارد. بینندگان عزیز، امروز سیاحت ما رو به یکی از شهرهای قدیمترین و تاریخی تاجیکستان، شهر باستانی کولاب آورد. кулоб таърихи зиёда аз 2700 сола дорад. он дар сарчашмаҳои таърихӣ ҳамчун яке аз шаҳрҳои қадимаи осиёи марказӣ зикр мешавад. дар давраҳои гуногун ҳамчун маркази тиҷорат ва фарҳанг фаъолият доштааст. ба роҳи абрешим алоқа дошта аз он савдогарон мегузаштанд. ҳунармандӣ, махсусан бофандагӣ ва кулобгарӣ дар он замон хеле рушд ёфта буд. мақбараи ҳазрати амирҷон яке аз маъруфтарин зиёратгоҳҳо дар шаҳри кулоби бостонӣ аст. ҳазрати амирҷон тахаллуси асосии шоир ва мутафаккири бузурги форси тоҷик мир Саид Алии Ҳамадонӣ мебошад ва ӯро ҳамчунин бо тахаллусҳои шоҳи Ҳамадон ва шоҳи Кабир низ мешиносанд. маро дар кулоб ба хок супоред, гуфта буд пеш аз марг мутафаккири форс Мир Саид Алии Ҳамадонӣ. ӯ ба кишварҳои зиёде сафар карда буд, аммо маҳз ин гӯшаи тоҷиконро барои фарҳанги баланд ва одоби волои сокинонаш барои худ мақбул донист. кулоб яке аз марказҳои муҳими фарҳангии тоҷикон ба шумор меравад. шаҳр бо номи шахсияти бузурги таърихӣ ва фалсафӣ Мир Саид Алии Ҳамадонӣ пайванди зич дорад. ӯ яке аз орифон ва донишмандони машҳури ҷаҳонӣ буда дар рушди андешаи маънавӣ ва ахлоқӣ саҳми бузург гузоштааст. ин макон дар шаҳри бостонии Кулоб ҷойгир аст. шаҳре ки бо таърихи чандин ҳазорсолаи худ ва бо фарзандони бузурги илму адабаш дар хотири таърих нақши муҳим гузоштааст. мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар тӯли ҳаёташ ба кишварҳои зиёде сафар карда мардумро ба дониш, ахлоқи ҳамида, поквиҷдонӣ ва инсондӯстӣ даъват намудааст. таълимоти ӯ то имрӯз аҳамияти худро гум накардааст ва дар ҷомеаи муосир низ ҳамчун мактаби маънавӣ хизмат мекунад.
гуфта мешавад ки Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар охири умраш ба клуб омада дар ҳамин диёр ба хок супорида шудааст. аз он вақт ин макон ба зиёратгоҳи муҳим ва маркази эҳтироми сайёҳону меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил ёфтааст. дар маҳаллаи чармгарони поёни шаҳри Кӯлоб ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлоб фаъолият мекунад. корхона дар як сол то 34 миллион ҷуфт ҷуроб истеҳсол намуда, ҳамчун маҳсулоти рақобатпазир ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. мо дар корхонаи насоҷии шаҳри Кӯлоб қарор дорем, маконе ки дар он риштаҳо ба мато ба маҳсулоти тайёр табдил меёбад. ҳамарӯза дар чунин дастгоҳҳои бофандагӣ ҷуробҳо бофта мешавад ва пас аз он дар марҳилаҳои дигар кормандон онҳоро ба маҳсулоти тайёр омода мекунанд ва аз ин ҷиҳат метавон гуфт ки бозори дохилӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал таъмин мегардад. дар корхонаи истеҳсолии ҷуроб 250 дастгоҳи худкори бофандагӣ, 15 дастгоҳи истеҳсоли нӯги ҷуроб, 6 дарзмол ва 110 дастгоҳи бофандаи ҷуробҳо васлу насб гардида, мувофиқи талаботи харидорон беш аз 500 нави ҷуроб истеҳсол менамояд. бинандагони азиз, ин корхонаи насоҷӣ на танҳо маҳсулот истеҳсол мекунад, балки барои сокинон ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда, дар пешрафти иқтисодиёти кишвар низ саҳми арзанда мегузорад. корхонаи насоҷии шаҳри Кӯлоб ба кор шурӯъ кардааст. айни замон 90 нафар занони хонанишин ба ҷои кор таъмин карданд ва маоши хуб мегиранд. мо миннатдоргии худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем, ки занони хонанишинро соҳиби ҷой кор карданд ва дастгирӣ менамоянд. фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлоб идомаи тадбирҳо дар роҳи амалишавии ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо сурати мамлакат мебошад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти даҳанаи шаҳри Кӯлоб хоҷагии моҳипарварии зеҳнӣ фаъолият намуда. яке аз хоҷагиҳои маъруфи моҳипарварии минтақа ба ҳисоб меравад. бинандагони азиз, дар ҷараёни сафар дар шаҳри Кӯлоб мо ба ҳавзи моҳипарварӣ омадем, то лаҳзае низ мо низ дар ин кор машғул шавем. бале, ва тавре ки масъулин иттилоъ доданд, дар ҳавои гарм доштани чунин панамае ки аз бамбук омода шудааст муфид аст ва дар ин ҷо дар ҷамоати деҳоти даҳанаи шаҳри Кӯлоб 4 адад чунин ҳавзҳои моҳипарварӣ фаъолият мекунанд ва мо низ бо Меҳринисо лаҳзае ҳам бошад ба моҳигирӣ машғул мешавем. дар ҳавзҳои он чанд намуди моҳӣ парвариш карда мешавад. тибқи иттилоъ, хоҷагӣ солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли моҳиро афзоиш дода, барои рушди соҳа саҳми назаррас гузоштааст. яке аз хусусиятҳои ҷолиби ин хоҷагӣ он аст, ки дар баробари парвариши моҳӣ барои меҳмонон ва сокинон шароити истироҳат низ фароҳам оварда шудааст. дар ҳудуди хоҷагӣ макони истироҳат ва моҳидории ҳаводорон ташкил гардидааст, ки хоҳишмандон метавонанд дар фаслҳои гуногуни сол ба ин ҷо омада вақти худро хуш гузаронанд. дар ин шоми зебо мо омадем ба боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. боғи мазкур пас аз навсозии 10 сентябри соли 2019 мавриди истифода қарор гирифт ва имрӯз бошад дар хизмати сокинону меҳмонони Кӯлоб шаҳр аст. сабзаи хӯрамӣ, ҳавои дилкаш, фазои орому осуда, ин ҳамаро метавон дар боғи фарҳангии фароғатии Мир Саид Али Ҳамадонӣ эҳсос кард.
боғ дар баробари ободу зебою дилкаш будан ҳамчунин номи яке аз мутафаккирони барҷастаро дорад. агар мехоҳед ки сайри ин боғ намоед, пас моро ҳамроҳ бошед. боғи фарҳангии фароғатии Мир Саид Алии Ҳамадонӣ яке аз мавзеъҳои муҳими сироатӣ ва фарҳангии шаҳри Кӯлоб ба шумор меравад, ки баъди навсозии пурра ба як гӯшаи зебо ва муосири фароғатӣ табдил ёфтааст. роҳравҳои дохилии боғ зиёда аз 2 километр буда бо паҳнои 5 то 7 метр навсозӣ шуданд. ҳудуди боғ бо гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони сояафкан зебо гардонида шуда, барои нигаҳубини сабзазор низ системаи обёрии муосир истифода мешавад. ҳунарҳои мардумӣ бозгӯи тамаддуни фарҳанги қадимаи тоҷик аст. яке аз ҳунарҳои зебо ин гулбаст аст, ки бо завқу салиқаи занони ҳунарманд омода карда мешавад. имрӯз мо ба дукони яке аз занҳои ҳунарманд омадем, ки ба омода кардани ана ҳамин намуд санъат машғул ҳастанд. салом алейкум. дар дохили боғ мо ба яке аз занони ҳунарманди шаҳри Кӯлоб шинос шудем, ки ба ҳунари гулбасткунӣ машғул мебошад. ӯ дар гӯшаи ҳунарии худ матоъҳои оддиро бо завқи баланд оро дода, ба онҳо нақшу нигори зебоии миллӣ мебахшад. гулбаст як навъ матои пахтагини анъанавии тоҷикон аст, ки бештар дар минтақаи Кӯлоб маъмул мебошад. онро гулбаст меноманд, зеро гулҳои ороишии матоъ бо усули бастан ва рангкунӣ ба вуҷуд меоянд. шумо ана ҳамин ҳунарро, ана ҳамин гулбастро дар чанд муддат омода мекунед? дар як ҳафта пара як ҳафтада мешавад. ин сонай, сони холиай. ира ба ранги зард мечкунем. баъд ай ранги зард мегирем ба банди қатӣ мебандем. хеле мебандем. барои чӣ мебандем? барое ки нами гило хушрӯ биёяд, нами гило зинда зард. гило зард зинда меояд. баъд ай болош бо мечкунем, зард мекунем, баъд бо тоза мекунем, бо савза, баъд гилоби чизш мекунем, баъд ороиш метем. аиш ҷудо нашава. вақте иш аиш ҷудо шид, гило намеояд туғри. ин кори қин ай, яка осон нест. мегирем бо одамора метем, шогирдора метем, баъд мебанданд, тайёр мекунанд, мода меоранд, мо дег дар рангда медӯшонем, пир мекунем, баъд бо мегирем, ин тари зард мешавад. баъд ай зард бо гилоби мечкунем. ман фикр кардам, ки ана ҳамин рангҳоро дар ҳамин хел матои ҳамвор мекунед, яъне чунин нест? не ин ҳами хелай. чӣ хели ина мебинед, ҳами хели сафедай, баъд хели мешава, баъд хели зард мешава. ина баъд мо ёра тоза мекунем, ранги савз мекунем, гилоби мекунем, баъд ёра тоза мекунем, тайёр мешава. шумо ин ҳунарро аз кӣ омӯхтед? айочам, модарам. чорабиниёда истифода мебаред, чӣ ҷашн мешавад, чӣ шава, бо арӯсо мегиранд, дар рӯзи тӯйшон мепӯшанд. яъне аз ин курта ҳам омода карда? ҳамин худаш курта, поча, шарф, остин, ҳамаи чиз тайёр аи худаш. яъне инҳо ҳамаро худатон омода мекунед? ҳамашон аз чӣ худ монанд. қиён ҳам зебид. бинандагони азиз, дар воқеъ ҳунар чизе аст, ки инсонро хор шуда намемонад. бовар дорам, ки анамин бонуе, ки ба ин ҳунари гулбаст машғул ҳастанд, имрӯз хор намешаванд. ҳунари ин кас, яъне ки зиндагиашонро бо ин ҳунар пеш мебаранд ва ҳар нафаре, ки ба ҳунару ҳунармандӣ машғул аст, ҳамеша хушбахт аст, ҳамеша нафаре аст, ки эшонро ҳурмат мекунанд. бовар дорам, ки шуморо низ дар шаҳри Кӯлоб хеле ҳам ҳурмат мекунанд ва гуфтед, ки модаратон низ ҳунарманд ҳастанд. момакалонам ай амво аз авлод омадааст. ин касб аз авлод ба авлод гузаштааст ва то ба шумо омада расидааст. ҳамин тавр матоъ ба гулбаст табдил меёбад, ки ҳар як намунаи он беназир буда, ҳар хонум метавонад онро мувофиқи завқи худ барои ороиш истифода намояд. ин ҳунар на танҳо як кори эҷодӣ, балки як қисми муҳими фарҳанги миллӣ ва мероси ҳунарҳои мардумии тоҷикон ба ҳисоб меравад.
яке аз қисматҳои ҷолиби боғ аттраксионҳо ва майдончаҳои фароғатӣ мебошанд. Дар ин ҷо барои кӯдакон ва наврасон аттраксионҳои гуногун насб гардиданд, аз ҷумла чарху фалак, бозишаҳои ҳаракаткунанда ва майдончаҳои бехатар барои бозӣ. Барои ҷавонон ва калонсолон низ шароити фароғатӣ фароҳам оварда шудааст. Дар баъзе қисматҳои боғ аттраксионҳои сабуктар ва воситаҳои фароғатӣ оилавӣ ҷойгиранд, ки барои гузарондани вақти якҷояи оилавӣ хеле мувофиқанд. бинандагони азиз, боғи Мирсаид Алии Ҳамадонии шаҳри Кӯлоб иншо хеле ҳам серодам буд ва чуноне ки гуфтанд, ин боғ ҳамеша шомгоҳон серодам аст ва дар ҳақиқат ҳам боғи хеле ҳам зебо аст. Ба ман писанд омад. Ба ту чӣ Валиҷон? бале, ба ман ҳам писанд омад, махсусан аттраксионҳои боғ ки воқеан ҳам замонавӣ ҳастанд ва дар баробари насли хурдсол ҳамзамон насли калонсол низ метавонанд ки аз ин аттраксионҳо ва дигар хизматрасониҳои боғи фарҳангӣ фароғатии Мирсаид Алии Ҳамадонӣ баҳравар шаванд. биё як худро каме дар Париж эҳсос кунем. ин манораи Эйфел аст. бале, хеле зебо. имрӯз ин боғ бо инфрасохтори муосир, муҳити сабз ва имкониятҳои фароғатӣ ба яке аз маконҳои дӯстдоштаи истироҳати сокинон ва меҳмонони шаҳр табдил ёфтааст. дӯстони азиз, мо ба ноҳияи Муминобод омадем. Яке аз гӯшаҳои дилфиреби Тоҷикистон, ки бо табиати кӯҳистонӣ, ҳавои тоза ва манзараҳои нотакрораш ҳар бинандаро мафтун мекунад. аҳолии маҳаллии ин ноҳияи кишвар асосан ба боғдорӣ, чорводорӣ ва занбури асалпарварӣ машғуланд. маҳсулоти табиии ин минтақа ба хусус асал бо сифати баланд ва маззаи хоси худ машҳур аст. Муминобод на танҳо бо табиати зебояш, балки бо мардуми меҳмоннавоз ва фарҳанги ғании худ низ дилҳоро ба худ ҷалб мекунад. то кӯҳи Чилдухтарон 12 километри дигар мондааст ва то оне ки ягон автомобил меояд, дар ин истгоҳ интизор мешавем. Мернисо, барои инҷо нишастан шояд туро ҷарима кунанд. барои чӣ? барои он ки истгоҳи занона дар он ҷо аст. дар гӯшаи орому зебои ноҳияи Муминобод, миёни кӯҳҳои сарбафалаккашида мавзеъе ҷой дорад, ки ҳам табиат ва ҳам ривоят онро асроромез гардонидаанд. ҳоло мо дар яке аз мавзеъҳои аҷибу асроромези Тоҷикистон қарор дорем. Чилдухтарон. Ин сутунҳои сангини баланд, ки ба сурати духтарон монандӣ доранд, на танҳо як падидаи нодири табиӣ, балки қиссаи зиндаи таъриху ривоят низ ҳастанд. Чилдухтарон ба маънои чил духтар аст. Дар ин ҷо ривоятҳои зиёде низ вуҷуд дорад, ки мегӯянд замоне ба ин сарзамин душманон ҳуҷум мекунанд ва чил духтари покдоману далер аз худованд наҷот мехоҳанд ва дар натиҷа ба санг мубаддал мешаванд. Ин ҷо рамзи покӣ, матонат ва устуворӣ дониста мешавад. Чилдухтарон. ин ҷо на танҳо маҷмӯи сангҳои баланд, балки як достони зиндаи таърих аст. Сутунҳои сангине, ки гӯё ба сурати инсон монандӣ доранд, дар хомӯшӣ истода аз замонҳои хеле дур қисса мекунанд. имрӯз Чилдухтарон яке аз нодиртарин ёдгориҳои табиии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. манзараи ин мавзеъ ҳар бинандаро мафтун месозад. Сутунҳои баланд, фазои ором ва эҳсоси амиқи пайвастагӣ бо гузашта. вақте инсон дар ин ҷо қарор мегирад, эҳсос мекунад, ки табиат танҳо зебоӣ нест, балки ҳикоя низ ҳаст. ҳикояе, ки бо забони сангҳо нақл мешавад. Чилдухтарон маконе, ки дар он хомӯшӣ сухан мегӯяд ва таърих зинда мемонад. Валиҷон, бубин чӣ қадар боду ҳавои тоза, табиати нотакрор. Туро кӯ намедонам, вале ман намедонам, боду ҳаво таъсир кард, ҳавои тоза буд, ки ман чӣ қадар гурусна шудам. бале, воқеан ҳам новобаста ба он ки фасли тобистон аст, аммо
табиати сабзи ноҳияи Муъминобод махсусан мавзеи Чилдухтарон як боду ҳавои тоза дорад ва фикр мекунед ки дар пушт на манзараи табиӣ табиат, балки ягон тасвир ё мусаввара ҷой гирифтааст, аммо ин гуна нест. Ин воқеан ҳам манзараи табиии ноҳияи Муъминобод ва мавзеи Чилдухтарон аст. дар ҳамин мавзе ман чӣ қадар гурусна мондам, намедонам, бо ҳавои тоза буд ки ва туро намедонам, вале ман бениҳоят гурусна ҳастам. интизор намешавам дигар. бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар мавзеи зебоманзари Чилдухтарон, маҷмӯи сайёҳии Чилдухтарон фаъолият мекунад. дар ин ҷо меҳмонхонаи 5 ошона бо тамоми шароити муосир бунёд гардида, ҳамзамон барои қабули то 100 меҳмон имконият фароҳам оварда шудааст. дар шафати меҳмонхона инчунин хонаҳои миллӣ сохта шуданд, ки бо услуби анъанавии тоҷикӣ бунёд гардида, барои будубоши сайёҳони дохилию хориҷӣ пешбинӣ шудаанд. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншоотҳо, имконияти қабули то 150 нафар сайёҳ дар як вақт муҳайё гардидааст. имрӯз дар баробари табиати нотакрор ва манзараҳои дилфиреби Чилдухтарон, мавҷудияти меҳмонхона, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар инфраструктураи муосири сайёҳӣ барои ҷалби бештари меҳмонону сайёҳон заминаи мусоид фароҳам намудааст. мо аз чунин имкониятҳо ноҳияи Муъминободро ба яке аз самтҳои ҷолиби сайёҳии вилояти Хатлон табдил дода, барои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳӣ ва фарҳангӣ нақши муҳим доранд. Мернисо, медонед, кори деҳа кори осон нест. Аз як тараф кори хона, аз тарафи дигар кори хоҷагӣ ва дигар корҳое ки дар ҳавли сокинон анҷом мерасонанд. медонам, вале агар одам хоҳад асудаи ҳамаи чиз мебарад. Ман аллакай духтари деҳа шуда омадам ба ин ҷо. бале, барои оне ки ту исбот кунӣ ки аз кори деҳа мебароӣ, ҳоло ворид мешавем ба яке аз хонаҳои деҳаи хиргоҳтарош ва инро дар амал бо бинандагон мебинем. Исто ки ҳамҷо бӯи нон аст. Бия ба ҳамин хона дароем. Ассалому алайкум. мумкин аст меҳмони шумо шавем? ҳаминҷа бӯи нон дар машомамон расид. аз зафташ пухта истодаанда. ҳаёти деҳот ҳамин шуда. ин деҳа бо табиати нотакрор, ҳавои тоза ва муҳити орому деҳотии худ диққати ҳар як меҳмонро ҷалб мекунад. ҳангоми расидан ба деҳа моро манзараи зебои кӯҳсор, хонаҳои хоксоронаи деҳотӣ ва меҳмоннавозии самимии сокинон пешвоз гирифт. мо тасмим гирифтем ки як рӯзи худро пурра дар ин муҳити табиӣ ва деҳотӣ сипарӣ намоем. дар оғози рӯз Меҳринисо бо яке аз занони деҳа ба омода намудани нон дар танур машғул шуд. онҳо хамирро бо маҳорати хос омода намуда, нонро ба танури гарм гузошта, бӯи хуши нони тоза тамоми муҳитро фаро гирифт. ин амал яке аз анъанаҳои қадимаи зиндагии деҳот ба шумор меравад. нони гарм мепазед. фатир ҳам мекунед? агар фатир кунед, метавонед як қуртоб кунед, нӯши ҷон кунед. дар ҳамин вақт валиҷон ба корҳои хоҷагӣ машғул шуд.
алафҳои хушкшудаи атрофи деҳаро даравида, онҳоро барои захираи зимистона ҳамчун хӯроки чорво ҷамъ намуда ба болои хона гузошт. Ин кор нишон медиҳад, ки мардуми деҳа ҳамеша барои фасли зимистон омодагии ҷиддӣ мегиранд. баъдан ӯ дар боғи ҳавлии ин хонадон ба ҷамъоварии меваҳои тару тоза машғул шуд, махсусан гелосҳои ширину болаззат. дар ҳамин хонадон инчунин бо фаъолияти оилаи занбури асал шинос шудем. сокинони деҳа бо меҳнати зиёд асали табиӣ истеҳсол намуда, онро ҳамчун маҳсулоти солим ба даст меоранд. меҳринисо бошад дар манзараи хеле зебои табиат бо занони деҳа якҷо шуда ба омода намудани таоми миллӣ шакароби нугулӣ машғул гардид. Ин таом дар фасли гармо хеле маъмул буда, аз нуни гарм, дуғ ва кабудиҳои тару тоза омода карда мешавад. занони деҳа раванди омодасозии онро бо завқ шарҳ доданд. занҳои деҳа яъне ки агар нафаре нони гарм пазад, якчанд ҳамсояро ба хона даъват мекунанду сар як дастархон менишинанд. ҳамин тавр? Бале. имрӯз шумо чӣ омода мекунед? Чӣ хӯрок омода мекунед? мо ай маҳсулотои хоҷагӣ қишлоқмон ай шири гов, мо саҳар ки айхомон хистем, аввал говмона меҷӯшем, шириро мепазем, баъди чанд минут ура мо қатиқ мекунем, ки ай ҷирғот қатиқ мезанем, ура мехомонем, ҷирғот тайёр шуд, дуға мекашем. Маскаша мегирем, дуға дар халта мерезем, нони гарма ки пухтем, ба нони гарм ҳамсои қади даван мекунем, шакаро мекунем, баъд ҳама ҷамъбаст як сари табақ шакаро мехӯрем. баъд шакарове ки мо мекунем, дар он помидору бодиринг меандозем. барои чӣ дар ин ҷо нест? мо ами шакарови миллимо аввалаш ки мо шакаро ами нугулиро мечикем, фақат ови то ҳами шакаро мекунем, шакаро ба о. ана ҳозир барои шумо ки шакаро немо нону дуғ нугулӣ, нону дуғ хати шакаро мекунем. ман боре ҳам начашида будам нугулиро. Начашидаям? ана ки имрӯз хати мо сари як табақ намешем, нугулӣ мекунем, мехӯрем. баъд мегӯянд ки занҳои деҳа вақте ягон хӯрок омода карданд, сари як дастархон нишастанд, мегӯянд ки суруд ҳам мехонанду, байт мегӯянду. шумо ҳам ҳамин ҳунарҳоро доред ягон нафаратон? Шакарови миллӣ ва кадравӣ ва и як анъанае дорад, ки дар ҳамон ҳолатҳои кадравӣ ҳам як ашулаи мехондан. ҳозир мо ҳам ба воситаи ҳами шакарове ки дар ҳами сари дастархон бо ҳам тайёр мекунем, як ҳамсоязане дорем ки беҳад беҳтарин овоз дорад. ҳозир ба шумо як ашуларо мехона, ҳама каси аз ҷоя гӯш мекунем. باران باران میده باران میبارد در باغ می غنچه دهان صدف دندان میرقصد در باغ می باران باران میده باران میبارد در باغ می غنچه دهان صدف دندان میرقصد در باغ می من روی ترنش کنم بر دیوار باره به سلامی یار بیایم 100 بار 100 بار بیایم نبینم یک بار آرمان به دلم ماند نقش بر دیوار باران باران میده باران میبارد در باغ می غنچه دهان صدف دندان میرقصد در باغ می باران باران میده باران میبارد در باغ می غنچه دهان صدف دندان میرقصد در باغ می میرقصد در باغ می. овозатон хаста набошад. холаҷон, ин санг махсус барои ҳамин қурутобу шакароб кардан аст? ҳолате ки мо кабудиро реза мекунем, мо ҳатман ба ҳамун санг майда мекунем. ба ҳамун санг майда мекунем. намакш бипошти сангои мо чанд сола, як аср мумкин гузашта боша, пушт ба пушти авлодомон омадагӣ. агар ки чанд қадар майдае боша, бо мақсад ки маззаш дигар мешавад. чанд қадар метавонӣ бичак, бибини зораму бичак. холаҷон, шумо чанд фарзанд доред? 7. 7 фарзанд? бале. фарзандонатон аллакай хонадор шуданд? тамом кардагим. ин нафар ки мо ба хонаи шумо омадем ном пухта истода буданд. ба шумо кӣ мешаванд? бибини зораму зарипова, духтари хуштоманд май. дар тобистон фақат ки ҳамин авқотҳои роған камтар дилгире, дар ҳолати гармӣ хӯрданаш камтар душвортара кай. ҳамин исто мо фақат ҳамин ба кабудӣ оши майда мекунем, фати маска мекунем,
дуруған мекунем хулоса ҳамин чизое мекунем ки барои таби дилу дам боша дар ҳолати гармӣ. ба ҷавон духтарон чӣ тавсияҳо метиҳед? яке чихини дар урфан мегӯянд ки барои як мард чил ҳунар кам аст, не ки ҳозирда дар фикр мекунам барои ҳар шахсият чил ҳунар камай ки аяму ҳисоб агар ки ҳамин зане ки дар мисол ки хӯроки хуб тайёр куна ё ки оилаша нағз нигоҳ бинкуна ҳеҷ вақт озурдаи зиндагӣ намешавад. бояд ки сараввал умуман модару фақат барои омода кардани оила фарзандоро аввал дарси оила битиҳанд дар хоҷагиёшон дар оилашон, баъд барои хонадор шидан омода кунанд ки дар аму ҷа мақсад духтаро ягон осудаӣ наёбанд. як чӣ маро ҳайрон мекунад, барои чӣ акнун шумо ҳаминро шакароби нугулӣ мегӯед? мо дар ҳолате ки кабудири айгарон мечинем пиёзи сабз, шибит, гашниз, пудинаи боғӣ ҳамаеро ки дар ҳамин мечикем умуман майдаишон мекунем ки дар ҳақиқат мо дар ин шакару мушаккар намедозем, не ки умуман қатъи ами аъзоёни ами ҳамсоя ки ами шакарова тайёр кардем бихӯрем, ами айбамазагиша номи шакарова гирифтаги ай ҳисоби ами кабудиёра маззашон меброя, дуға медодем, ширияам меброя, баъд умуман шакаро мегӯянд амира. ман дуғро биёрам? дуға биёра, дуғе ки дар халта кашолае ку дар наздикимон дар дарахт. маҳз бо ҳамин кавлези чӯбӣ бояд ки омехта кунӣ? агар ки оҳанӣ боша шакарои мо қадар маззаи хуб надорад, барои ҳамин хотир мо фақат табақи чӯбин истифода мекунем, кавлези чӯбӣ ки маззаи чӯбӣ беҳтарин ай, ба ҳамин хотир мо фақат ҳамин чизои қадимаи чӯбӣ кавлези мо мумкин ки як аср хизмат карда боша. холадҷон як байти дигар намехонед? ابری بهاران ای دختری تاجیک لاله و ریحان ای دختری تاجیک زیبشی دوران ای دختری تاجیک من روی ترا بینم نوروز کنم شمع بسری سنگی سیه روز کنم شمع بسری سنگی سیه روز نشید جانم مفیدا یاره که دل سوز کنم شمع بسری سنگی سیه روز نشید جانم مفیدا یاره که دل سوز کنم ابری بهاران ای دختری تاجیک لاله و ریحان ای دختری تاجیک زیبشی بوستان ای دختری تاجیک زیبشی بوستان ای دختری تاجیک. саломат бошед. ивалиҷон куҷо шуду алафтаравӣ рафт, куҷо рафт? ман аку мебуд нугила мечашид. хай нест. холаҷон шумо калон сар кунед аку ки чӣ гӯям тоқатам тоқ шуд. марҳамат. пешинед пешинед ҳамсояҳо. болаззат. баъд аз ин меҳринисо ба корҳои дигари рӯзгор машғул шуд. ҳавли рӯбӣ, ширдӯши гов ва омода намудани қурут. ин корҳо нишон медиҳанд ки дар деҳа ҳаёти рӯзмарра бо меҳнат зич алоқаманд аст. ин як рӯзи фаромӯшнашаванда дар миёни табиат ва зиндагии воқеии деҳот буд ки дар хотири мо боқӣ хоҳад монд. ара як қурути мо қурути тоза бе иловаи ягон намуд химикатҳо.
бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки мо дар деҳаи хиргоҳтароши ҷамоати деҳоти Чилдухтарон будем ва як рӯзи худро бисёр ҳам хотирмон ва зебо гузаронидем. дар воқеъ ҳаёти деҳа барои ман бениҳоят писанд омад. боду ҳавои тоза ва фикр мекунам ки аз ӯҳдаи корҳои деҳа низ ман баромадам, вале ҷонро ку намедонам. барномаи сайр идома дорад, моро ҳамроҳ бошед. пас аз тамошои мавзеи афсонавии Чилдухтарон роҳи худро ба сӯи ноҳияи Балҷувон идома додем. роҳи байни ноҳияҳои Муъминобод ва Балҷувон ҳамвору зебо буда манзараҳои нотакрори табиат ҳар лаҳза диққати ҳар як сайёҳро ба худ ҷалб мекунанд. дар ду тарафи роҳ талу теппаҳои сабзу хурам ва ҳавои софу гуворо ба сафари мо ҳусни дигар бахшид. ноҳияи Балҷувон яке аз ноҳияҳои кӯҳистонии ҷумҳурии Тоҷикистон буда дар ҳудуди вилояти Хатлон ҷойгир аст. маркази маъмурии ноҳия низ шаҳраки Балҷувон мебошад. Балҷувон дар минтақаи кӯҳсор воқеъ буда табиати он хеле зебо ва гуногун аст. ин ноҳия бо кӯҳҳои баланд ва сабз, дараҳои хушманзара, дарёчаҳо ва чашмаҳои соф, ҳавои тоза ва форам машҳур мебошад. иқлими Балҷувон асосан мӯътадил ва кӯҳистонӣ буда тобистонаш салқин ва зимистонаш сард аст. ноҳияи Балҷувон яке аз гӯшаҳои зебо ва таърихии Тоҷикистон аст ки бо табиати кӯҳистонӣ, таърихи қадимӣ ва мардуми меҳнатдӯсташ фарқ мекунад. дар гузашта дар замони аморати Бухоро бисёр минтақаҳои Тоҷикистон ҳокимони маҳаллӣ доштанд ки онҳоро бек ва ё мир мегуфтанд. ноҳияи Балҷувон низ аз ҷумлаи чунин бекигариҳои машҳур буд ва дар ин қалъае ки шумо мебинед мири Балҷувон ҳукмронӣ мекард. хуб, агар мехоҳед ки аз таърихи ин қалъа бохабар шавед, пас моро ҳамроҳӣ намоед. ҳангоми ворид шудан ба маркази таърихию фарҳангии Балҷувон ва ё қалъаи Балҷувон моро муҳити хеле зебо ва тарҳи муосири меъморӣ пешвоз гирифт. дохили марказ ба таври мукаммал ба чанд бахши асосӣ тақсим шудааст ки ҳар кадоме барои шинос намудани меҳмонон бо таъриху фарҳанги тоҷикон хизмат мекунад. бинандагони азиз, аламин утоқе ки шумо мебинед, утоқи ҳарами занон мегуфтанд ё ин ки андарун, хонаи андарун мегуфтанд ё ин ки утоқи занона буд, ки дар ин ҷо занони мирон зиндагӣ мекарданд ва даромадани мардон ба ин хона манъ буд. хуб, дар ин ҷо бошад хонаи фарзандони онҳо буд ки ҳоло шуморо бо ин хонаҳо мо шинос менамоем. яке аз бахшҳои муҳим осорхонаи таърихӣ мебошад. дар ин ҷо зиёда аз 550 нигора нигаҳдорӣ мешавад. аз ҷумла ашёи рӯзгори ниёгон, намунаҳои ҳунарҳои дастӣ, либосҳои анъанавӣ, асбобҳои кишоварзӣ ва бозёфтҳои таърихӣ ба намоиш гузошта шудаанд. ин нигораҳо ба меҳмонон имкон медиҳанд ки бо тарзи зиндагӣ ва фарҳанги гузаштагони тоҷик аз наздик шинос шаванд. бинандагони гиромӣ, ин айвони тобистонаи мири Балҷувон аст. аз тарафи чапи мири Балҷувон ноибони мир, амлокдорон, қозиёт ва дигар хизматгорони мири Балҷувон менишастанд ва аз тарафи рост бошад меҳмонон аз Самарқанду Бухоро, аз водии Вахш, аз Балх ва дигар бекигариҳое ки зери итоати аморати Бухоро буданд меомаданд, дар ҷаласаҳо иштирок мекарданд, барномаҳои фарҳангию дигар барномаҳоро тамошо мекарданд ва ҳамзамон суҳбатҳои гарму самимӣ миёни ҳам мекарданд. дар дохили қалъа инчунин толори намоишӣ мавҷуд аст ки барои баргузории намоишгоҳҳо, чарабиниҳои фарҳангӣ ва муаррифии мероси миллӣ истифода мешаванд. деворҳои толор бо тарҳи муосир ва унсурҳои миллии меъморӣ оро дода шуданд ки ба он намуди хеле ҷолиб мебахшанд.
инчунин дар дохили марказ гӯшаҳои фарҳанги миллӣ ташкил шуданд, ки дар онҳо ҳангоми баргузории чорабиниҳо намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла гулдӯзӣ, бофандагӣ ва дигар навъҳои ҳунари дастӣ ба намоиш гузошта шуданд. ин гӯшаҳо бештар таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб мекунанд, зеро дар онҳо зебоии фарҳанги зиндаи тоҷикон инъикос мегарданд. бинандагони азиз, инак сафари мо дар гӯшаҳои зебову таърихии вилояти хатлон ба анҷом мерасад. дар тӯли барнома мо ба шаҳру ноҳияҳои бохтар, муминобод, кӯлоб, данғара, балҷувон сафар карда бо таъриху тамаддун, фарҳангу оин, манзараҳои дилфиреби ин мардуми диёр ошно шудем. ҳар як минтақаи вилояти хатлон барои мо лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда ва саҳифаҳои рангини таъриху фарҳанги тоҷиконро ҳадя намуд. умедворем, ки ин барнома низ барои шумо писанд омад ва бори дигар шуморо бо табиати зебову нотакрори вилояти хатлон ошно кардем. хайр, то барномаҳои навбатӣ.